ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон аз ҳамин канал. Бо диққатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем, бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз Daewoo Matiz сар шудагӣ то Audi мебошад ки мошинҳои шумо ҳам мекуфтед дар ҳамин ҷамъ ҳастед. касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ нестед, обуна шавад, колокольчика биҷиқа, лайка биҷиқа дар видео. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. якум мошини фурӯшии мо Toyota Crown соли бароишаш 1993 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш D5 литрае ки сӯзишвориш бензин газае. коробка передачи автоматикае. нархаш 9500 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 61000 рубл мешавад. ранги мошин сербиристия, кузаш седан мебошад. мошина радной краскашад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Audi 7 соли бароишаш 2006 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. объём мотораш 4D литрае ки сӯзишвориш бензинае. коробка передачи автоматикае. нархаш 55000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 352000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст. мошин мотораш задагие, техас мотор надорад. мотораш мезанед 100% мешавад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сеюм як бародар бисёр хоҳиш кард ки трактор сёнка ки марҳамат трактор МТЗ беларусский соли бароишаш 2005 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар рашт. нархаш 190000 сомонӣ мебошад ки ранги трактор кабут аст. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 таҷҳизоти дигар дорад ки агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум BMW семёрка соли бароишаш 2010 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. объём мотораш 4 литрае ки сӯзишвориш бензинае. коробка передачи автоматикае. нархаш 120000 сомонӣ мебошад ки пробегаш 138000 километрае. ранги мошин сиёҳ аст. кузаш седан мебошад. салонаш кожни сафед аст. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, ҳамаи навородаш кор мекунад. сидени обогрев, пешқафо. мотораш 100% маслаш нав кардагия. балонош қатъи дискош навай, аккумуляторшам нав мебошад. агар харидори конкрет набошед, боз срочно фурӯхта мешавад. метавонед дар ин ҳамин рақамҳо имояшон ҳаста, вайбершон муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум Toyota Cresta соли бароишаш 1996 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Конибодом. объём мотораш D5 литрае ки сӯзишвориш бензин газае. коробка передачи механикае. нархаш 35000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 224000 рубл мешавад. ранги мошин сербиристия, кузаш седан мебошад. мошин 4 балони нав дорад. дискош радной мебошад. техас мотораш нав кардагия. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. шашум ВАЗ 2110 соли бароишаш 2006 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Исфара. объём мотораш 1.6 литрае ки сӯзишвориш бензинае. коробка передачи механикае. нархаш 17500 сомоние ки
ба рубл бигардонем 112,000 рубл мешавад. мошин 4 баллони нав дорад, яксола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, опел хачибек соли бароишаш 1997 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём-мотораш 1.6 литрай. сӯзишвориш бензинай, коробка передач механика, нархаш 32500 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 28000 рубл мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, лук дорад. ҳуҷҷатош то июла мебошад ки хадавои мотораш 100% ягон камбудӣ надорад. бо савдо карда мешавад дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳошон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳаштум, ваз 2114 соли бароишаш 2012 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём-мотораш 1.7 литрай. сӯзишвориш бензинай, коробка передач механика мебошад ки нархаш 35000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 224000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, магнитофон дискам дорад, баллонош нав кардагиай, бамперҳои растоишам ҳастай. срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошад, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ноҳум, опел астраҷи соли бароишаш 1998 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём-мотораш 1.6 литрай. сӯзишвориш бензин газай. коробка передач механика, нархаш 34000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 217000 рубл мешавад. ранги мошин серебристия, кузаш универсал мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад, яксола ҳуҷҷат дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, опел вектра прасой соли бароишаш 1994 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём-мотораш 1.6. сӯзишвориш бензин газай. коробка передач механика ки нархаш 10000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 64000 рубл мебошад. ранги мошин сирх аст, кузаш седан. мотораш 1.6 простой мебошад ки техосмотр надорад. ин нархи охирин шаст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. дайво некси соли бароишаш 1994 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём-мотораш 1.6 литрай. сӯзишвориш бензин газай. коробка передач механика, нархаш 15000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 96000 рубл мешавад. ранги мошин серебристия, кузаш седан мебошад. мошин созай, мотораш нав кардагия, аккумулятораш навай. хадавоиш созай. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. дайво матиз соли бароишаш 2006 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём-мотораш 1.1 литрай ки сӯзишвори бензин газай. коробка передач механика, нархаш 22000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 140000 рубл мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо
میتوانید مراجعت کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. دوستان عزیز، ویدیو نواری ما به آخر میرسد. در همینجا خیر تا ویدیوهای دیگر. سربلند و خانه آباد باشید.